сардори марказии санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд Султон Раҳмонзода дар як ҷамомат ҳодисаи охироне ки аз ҷониби як гурӯҳи ҷавонони тоҷик содир гардид маҳкум намуд. Амали номатлуби онҳо ки боиси вафди 4 нафар сайёҳи хориҷӣ шуд, масъулини ин ниҳодро бетараф нагузошт. фоҷиае ки рӯзи 29 июл дар шоҳрҳои ноҳияи Дангараи вилояти Хазлон содир шуда ки боиси ҳалокати 4 нафар сайёҳони хориҷӣ шуд, иттилоъ пайдо намуда ҳамдардии худро нисбати талафшудагон баён карда аз хабари нохуш ғамгин гардиданд. дар маркази санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд байни коргарону намояндагон конференсия оид ба пешгирӣ ва фаҳмонидани мафҳуми экстремизм ва терроризм гузаронида шуд. имрӯз мақомоти қудратии кишвар мардуми тоҷик имконият дорад ки пешироҳи ин гуна хоинони миллатро гиранд. дар сурати халалдор шудани вазъи амнияти кишвар бетарафӣ зоҳир накунем. он душманони миллат ки дидаву дониста ба оромии ҷомеаи мо халал мерасонанд, ворид месоянд ва кишвари орому мардуми дорои маданияти волоро ба ҷаҳониён бо дигар усул муаррифӣ месозанд, ҳаргиз ба мақсади нопоки худ нахоҳанд расид. зеро имрӯз мақомоти қудратии кишвар аз ҳама муҳимаш мардуми сарбаланди тоҷик имконият дорад ки сари чунин хоинони миллат гарданд. имрӯз дар ҳаёти Тоҷикистони соҳиби истиқлол ба шарофати сиёсати ободгаронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи нави бунёдкорӣ фаро расидааст. пиру барно ин сиёсати созандаро гарму самимона дастгирӣ карда ҳар як қадам нишон ва пешрафти бунёдкориро ки онҳо бо чашми худ дида истодаанд дастгирӣ карда истодаанд. аҳолии кишвар ба дини мубини ислом эътиқод доранд ва бархе аз онҳо бо роҳҳои гуногун фирефта шуда ба гурӯҳҳои номатлуб дохил мешаванд. бинобар дуруст нафаҳмидан ва гумроҳ шудани ҷавонон ҳодисаҳои номатлуб содир мешавад. масъулин гуфтанд ки қишри бештари ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои гуногуну мамнӯъ ҳамроҳ шуда истоданд. хатарнокии ин омил дар он аст ки зиёда аз 90% аҳолии Тоҷикистон ба дини мубини ислом эътиқод доранд, онро парастиш мекунанд ва фарҳанги зиёда аз 1400 солаи исломӣ ва қисми ҷудонашавандаи тамаддуни мардуми тоҷик табдил ёфтааст. қувваҳои ба Тоҷикистон душман ин омилро хуб дарк намуда барои ноил шудан ба халафҳои ғаразноки худ истифода мебаранд. ҳамроҳ шудан ба ин гурӯҳҳои ифротгароӣ дар байни ҷавонон бисёр авҷ гирифтааст. ҳодисаҳои нохуше ки дар кишвар шуда истодааст, аксарияташ аз тарафи ҷавонон ба амал меояд. сабаби паҳншавии ин гурӯҳҳо ташкили мактабҳои динӣ мебошад. онҳо таълимоти диниро дуруст нагирифта ба ақидаҳои нодуруст бовар мекунанд. гузориши Сайёра Махсумова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.